тамошобинони канали Арзанда. Салом. имрӯза мавзӯи мо каме ҳам бошад дар бораи занҳои тоҷик ва илм мебошад. бале, ин мавзӯъ бисёр мавзӯи муҳим аст дар Тоҷикистон ва дар ҳаёти духтароне ки ба зиндагии мустақилона қадам мегузоранд. чаро духтарон ё занҳои тоҷик кам илм меомӯзанд, бисёртар дар хона бо ягон кору бор машғул ҳастанд, ё ки умуман то ба шавҳар кардан ё ки пас аз шавҳар кардан дар хона мешинанд. ин аз хоҳиши духтар ва аз имконияти падару модар вобаста аст, инчунин аз марде ки духтарро ба занӣ гирифтааст. афсӯс ки на ҳама падару модари азизу меҳрубон метавонанд духтарони худро ба донишгоҳҳо қабул кунонанд, ё на ҳама шаҳвароне ҳастанд ки ба донишомӯзии зани худ розӣ бошанд ва ин ҳолат бисёр ғамгин аст. бале, гапҳои шумо рост аст ки пеш аз ҳама аз хоҳиши духтар зан вобастагӣ дорад. дар ҳақиқат занҳое ҳастанд ки бисёр дониши хуб доранд ва мехоҳанд ба донишгоҳҳои олӣ дохил шаванд, лек падару модар имконият ё ки шароит надорад. ва дар ин ҳолат мо бояд фаромӯш накунем ки донишгоҳҳои давлатӣ низ инчунин ҳастанд ва бепул қабул мекунанд ва танҳо сатҳи донишро ба назар мегиранд. умуман ин масъала дар ҳаёти мо вуҷуд дорад, чунки баъзе мардон намехоҳанд ки занҳо дониш омӯзанд ва илми худро зиёд кунанд. дар ин зиндагӣ пур аз душвориҳо мард ва зан бояд даст ба даст ба пеш раванд ва сатҳи зиндагии худро боз ҳам баландтар кунанд. зане ки ҳам илм меомӯзад ва ҳам ба шаҳвар ва корҳои хонааш аҳамият медиҳад, бисёр зани хуб аст. падару модароне ҳастанд ки имконият доранду лек духтари худро намемонанд ки хонад. барои чӣ? чаро духтар ҳақ надорад ки дониш омӯзад, илм омӯзад? зеро падару модар намедонанд ки чӣ хел мард насиби духтарашон мешавад ва оянда зиндагии духтар чӣ хел мешавад. вақте ки духтар илм меомӯзад, дониш меомӯзад, соҳиби диплом мешавад, пеш аз ҳама худи духтар ва падару модар ба худ як боварӣ пайдо мекунанд ки оянда чӣ камбудиҳое шавад, чӣ пастиҳое шавад, духтар ҳеҷ вақт хору зор намешавад ва ҳама вақт метавонад ба ягон ҷо ба кор барояд. зеро ҳар як падару модар пеш аз ҳама хурсандиву хушбахтии фарзандашро мехоҳад. барои ҳамин набояд фарзандро аз хоҳишу нияту орзуҳояш маҳрум гардад. дар ин замона баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки занҳоро фиреб мекунанд, истифода мебаранд аз сабаби кам будани савод ё ин ки аз сабаби кам будани ҷаҳонбинии онҳо. дар ҷамъияти ҳозира зан ҳам мисли мард бояд дониш омӯзад ва илми худро зиёд гардонад, то ки сатҳи зиндагӣ дар Тоҷикистони азизи мо ва дар ҳар як оилаи тоҷик боз ҳам хубтар гардад. барои ҳамин мардони гиромӣ, ҳаракат кунед то ки занҳои шумо, духтарҳои шумо илмомӯз бошанд, худ низ ҳам илм омӯзед. замонаи мо ҳамин хел замона шудааст ки илму технология рӯз ба рӯз ба пеш рафта истодааст ва пеш аз ҳама илму донишро ба назар мегиранд. марду зане ки дониш доранд, зиндагии худро бо ҳам ба пеш мебаранд ва ҳаракат мекунанд ки сатҳи зиндагии онҳо боз ҳам хубтар гардад. занҳои тоҷик бояд илм омӯзанд, зеро занҳо ҳастанд ки кори давлат мекунанд, духтурӣ мекунанд ва ҳатто дар ҳарбӣ кор мекунанд, яъне дар қувваҳои мусаллаҳ низ кор мекунанд. хулоса, мардони гиромӣ, маҳдудкунии ҳуқуқи занҳоро вобаста ба илмомӯзӣ баҳс кунед, чунки занҳои тоҷик таназзул карда истоданд, завол ёфта истоданд, яъне деградатсияи занҳои тоҷик рафта истодааст вобаста ба илмомӯзӣ. зан ҳам мисли мард бандаи худост. барои ҳамин бо ҳам дониш омӯзед, илми худро зиёд гардонед. ба занон ва духтарон имконият диҳед ки илм омӯзанд ва дар зиндагӣ хору зор нашаванд, балки сарбаланду хушҳол бошанд. зеро зане ки илм омӯхтааст, ҳеҷ вақт дар ҳолати душвор на шаҳварашро ва на худашро дучор намегардонад. дар охир ба шумо тамошобинони гиромӣ сиҳат, саломатӣ, сарбаландӣ ва гуфтаниам ки дили худро ҳамеша соф кунед. тамошобинони гиромӣ,
شما نیز حتما فکرهای خود را عاید این موضوع بیان کنید. خیر، تا دیدار آینده. در پناه خدا باشید.